Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Всем братьям мусулманам бародару як сухан мекунам, дига сухан намекунам ба худо. Монда шинам. Дига гап намезанам. Медонем барои чӣ дар бораям хе гап шуд. Ман ай дастаму магира ёрдам мекунам. Ба қадри имкон ман ягон ҷо карта намондам. Ёрдам кунед, ман такинум ба одамон. Ман худам 4 бародаре ки дар бар ман ман ҳавода сухан мекунам, ягон чи ёрдам мекунам. То зурум расидана дар кадомиш зурум раса ҳамаша ёрдам мекунам иншааллоҳ. Не ки тош то ҳози гапи чап кадестиян ами байни худчон соз нагирифтестиян гапе ки вообще мада интереса неста. Ман тош то метавонам ман публика намекунам ки на ман хайр кардам. Ин мада дар кор неста, ин мада ягон чи соз наметиҳад. Ман чизе мекунам шарт нест ман вая сиёнка кунам дар ютуб партом ина ман хайр кардам, ина ман кардам. Ман бачаи зурасам иншааллоҳ кадестам. Ман ягон сухан накардам. ҳатто што медорем шумо гап мезанед 3-4 та мирғед ки дар ҳамин комментария ҳарчи мегӯян, ай дасти худат ягон намуд кор намеяд, ягон чи намебиёяд, мешинед гнад мекунед, фақат тем чикед. Дига одамо да чӣ гуфтанем? Одамое ки каналҳои исломӣ доранд, хайр меган, фонд меган, ҳаваюда. Ман адина яду да парфтани яду видео мапо яда апа то што ёрдам пирсидаган 50 на 50 гап рафтаган. Баъд ёрдам мекунем гуфта картаи худмон намемонем итаута. Хорошо. Не ки мегам мо 9 апрел ҳозир ин рӯз моҳи май то ҳозир аждад кардем то ҳамин рӯза ва ё кори иноро буд кардагӣ нестанд. Буд накардем. Ман дига ягон чи гуфтан наметавонам. То ҳадди имкон ман гап задам, ба қадри гап намерасам. Ҳайфи ҳамин гапҳо. Ҳайф ки ман гап мезанам. Ба худо нестоита ин кору брата. Бародарои кору нестоита. Имина халқи тоҷик да ин намезеба. Намезеба. ҳама бояд мардбач. Ҳамаи мо коркунӣ омадем, ҳама мо мардбачаем. Бояд меҳнат кунем. Занакора фаният на ки делай то, что оздани момент ваёда нест вариант. Яки бачо любой путёк время вақт любой одаме ки бихоҳа кор кардан ин карантинамаш дуруға. Шуа ки дига одаме мебини кор карди просто намехоҳанд мутабат гапи чапи зиёд мешаванд. Бас кунем ба худо, бас кунем ҳамин коротона. Чиста бироин худтон зиндагитонро пеш баред. Ба бӯи ҳеҷ канаша хайна вай блоге бурди ёрдамаш кард ина 10 рӯз питаниша хуб баъди 10 рӯз чикор мекуна бо? Баъди 20 рӯз чикор мекуна? Ямо пас чикор мекуна бо? Аллоҳ ҳар каса ризқи рӯзиша дода иншааллоҳ. Иншааллоҳ Аллоҳ ай дар болои сари ҳар як банда Аллоҳ ай ризқи рӯзӣ додаста. ин гапҳое ки ёзи дани момент рафтеса ино неинтереснянд. То ҳадди имкон мо дастгирӣ мекунем иншааллоҳ. То ҳадди имкон мо дастгирӣ мекунем. чизе ки даст мо биёмонд аз барои Аллоҳ ай, аз барои Аллоҳ. ин ягон ҷои вай надорад. Аз барои Аллоҳ одам бояд ҷонша бита, на ин ки пулша. ягон гапи пасту баланд гуфта бошам, ай ҳама бо узр мепурсам. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳ.